кормандони мақомоти милисия дар баробари ошкор ва дастгир намудани содиркунандагони дигар шаклҳои ҷиноят бо мақсади ба ҷавобгарӣ ҷалб намудани қаллобону дуздони интернетӣ низ фаъолияти ҳамаҷонибаро ба роҳ монданд. аз ҷумла дар заминаи баррасии муроҷиатҳои шаҳрвандон дар натиҷаи гузаронидани як қатор чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ шаҳрванд беҳрӯзи субҳиддин санаи таваллудаш 23/08/2001 истиқоматкунандаи шаҳри душанбе маҳаллаи лучоб дастгир карда шуд. зимни санҷиш муайян гардид ки дастгиршуда беҳрӯзи субҳиддин дар шабакаҳои иҷтимоӣ саҳифаҳои қалбакӣ ё фейк саҳифаҳо бо номҳои солиҳин тв ва муҳаммад тв фаъол намуда ба мардумфиребӣ машғул гардидааст. номбурда тавассути ин саҳифаҳои қалбакии худ бо нашр намудани эълонҳои дурӯғин ки гӯё ба афроди ниёзманд кӯмак мерасонад шаҳрвандонро ба доми фиреби худ дароварда барои ба онҳо расонидани кӯмак ва дар рӯйхати ниёзмандон ворид намудан маблағҳои гуногун талаб намуда гирифтааст. баъд аз гирифтани маблағҳои пулии шаҳрвандон дигар ба зангҳои онҳо ҷавоб надода рақамҳои телефонашро хомӯш кардааст. айни замон аз ҷониби кормандони милисия зиёда аз 20 ҳолати бо чунин шакли фиреб додани шаҳрвандон муайян карда шудааст ки номбурда ба ҳар яке аз шаҳрвандон аз 800 то 2000 сомонӣ зарар расонидааст. ҳоло нисбати дастгиршуда беҳрӯзи субҳиддин тибқи талаботи моддаи 247 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишот идома дорад. аз шаҳрвандон низ хоҳиш карда мешавад ки агар мавриди фиреби ин нафар қарор гирифтаанд ба мақомоти милисия муроҷиат намоянд.